дар сатҳи миллӣ ҳар як шаҳрванд бояд ифтихор аз тоҷик будан ва соҳиб истиқлол будани давлатро дар вуҷуд дошта бошад. ҳар касе имрӯз ифтихор аз давлату давлатдорӣ мекунад, ватандӯст шинохта мешавад. ва ватандӯст вақте ватандӯсти комил эътироф мегардад ки дар асоси қонунгузорӣ устувор қадам мемонад ва конститутсияи кишвар, қонунҳои кишвар имрӯз масъулиятро ба зиммаи шаҳрванд мондаанд. яъне имрӯз аз дастовардҳои истиқлолият истифода мебаред, пас ватанро ҳифз кунед, конститутсия ва дигар қонунҳоро риоя кунед, андозро супоред, табиатро ҳифз намоед, ба ҳуқуқҳои дигарон халал нарасонед ё ҳуқуқҳои дигаронро поймол накунед. дуюм ҷанба ҷанбаи ҷамъиятӣ аст. агар аз як тараф масъулияти шаҳрвандӣ боиси устувор нигоҳ доштани истиқлолияти давлатӣ бошад, аз тарафи дигар ҷанбаи шаҳрвандӣ кулли ҷомеаро, ташкилот, корхона, муассиса ва дигар коллективҳои меҳнатиро ӯҳдадор мекунад ки дар роҳи устувор нигоҳ доштани истиқлолияти давлатию сулҳу суботу ваҳдати миллӣ корҳоеро ба сомон расонанд ки он ба манфиати давлат аст ва он сар мешавад аз хурдтарин кор ба анҷом расонидани корҳои хайр, пешгирӣ кардани амалҳои номатлуби зараррасон ба асосҳои сохтори конститутсионӣ ва дар воҳид яъне ваҳдати миллӣ пеш бурдани корҳо аст. ва сеюм андешаҳо дар сатҳи давлатӣ аст. имрӯз дар кишвари мо конститутсия, қонунҳои конститутсионӣ, қонунҳо, стратегия, консепсия, барномаҳои давлатӣ хеле зиёд қабул шуданд ва давлат кӯшиш менамояд ки тавассути ҳамин механизми ҳуқуқӣ мушкилоти ҷомеаро ҳал кунад. ва имрӯз мақомоти давлатӣ бо қабул кардани санадҳои стратегӣ бо роҳбарии пешвои миллат тавонистанд ки ҳамон ҳадафҳои стратегие ки марҳила ба марҳила дар замони истиқлолияти давлатӣ гузошта шуданд, ба онҳо ноил шаванд. ва ин чор ҳадафи стратегӣ ҷомаи амал пӯшид, навбатҳои дигар яъне ҳадафҳои боз ҳам устувору пешбарандаи давлат аз ҷониби сохторҳои давлатӣ, мақомоти давлатӣ имрӯз бояд роҳандозӣ гарданд. ва тарафи дигар он аст ки дар баробари ҷомеаи оддӣ ё оммаи халқ зиёёни самгузор бояд бошанд. ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар бораи таъсис додани маркази байналмилалии Наврӯз ки қонун мегӯянд ва эҳё кардани хотираи таърихӣ аз ҷумла ташаббуси раиси шаҳри Душанбе ҳамчун марказ ва эълон кардани соли 2026 соли худшиносию худогоҳии миллӣ маҳз ба ҳамин равона шудааст ки имрӯз мардуми мо бояд тавассути иҷроиши ҳамон барномаву консепсия тавассути ҳамин марказҳои иҷтимоӣ рӯ оранд ба таърихи худ. ва худи пешвои миллат низ китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров, шоҳномаи Абулқосим Фирдавсиро ройгон тақдим карданд ки мардуми халқи тоҷик худогоҳ бошад, худшинос бошад, аз таърихи худ бархурдор бошад ва ҳар ҷое ки сухан дар бораи арзиши миллӣ меравад, ҳар ҷое ки зарбае ба асосҳои сохтори конститутсионӣ меравад, бо донишҳои дақиқи илмии зиёён самгузор бошанд ва зиёён пешбарандаи ҷомеа ҳастанд. тавассути мақолаи илмиоваи суханронӣ метавонанд ки дар устувор нигоҳ доштани ҳамин сулҳу субот, ҳифзи аслияти миллӣ, баландбардоштани ҳуввияти миллӣ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандони мо самгузор бошанд. пас имрӯз кулли дастовардҳое ки мо дорем аз они мост. бо ташаббусҳои пешвои миллат онҳо устувору рушдкунанда ҳастанд. мо танҳо бояд барои ҳифзи он қадами устувор гузорем, вокуниш нишон диҳем ва амалеро аз рӯи виҷдону хират ба сомон расонем.